Шаб бахайр, дӯстони азиз, тамошобинони шабакаи Варзиш. Ин барномаи футболи 90 дақиқа аст, ки роҷеъ ба чемпионати мавсими имсолаи Тоҷикистон бахшида шудааст. Ва имрӯз ва ҳамин ҳоло дар студияи телевизиони Варзиш ман, Бобо Холмурозода, ҳамроҳи коршиноси футбол, таҳлилгари барнома Усмон Тошев доир ба бозиҳои даври 12-уми чемпионати Лигаи Олии Тоҷикистон ҳарф хоҳем зад. Дар ин давр, дӯстони арҷманд, бозиҳои ҷолиб хеле ҳам зиёд буданд, ҳангомаҳо низ ба қайд гирифта шуданд дар панҷ бозие, ки баргузор шуд, махсусан бо иштироки дастаҳои садрнишини ҷадвали мусобиқа. Ва биёед, мутаваҷҷеҳ мешавем ба натиҷаи ин бозиҳо, ки чанд даста дар майдони худ ва чанд даста дар сафар ғалаба ба даст оварданд. Мутаассифона, барои мо ягон даста дар албатта ин рақобат то як андоза, ғайр аз дидори дастаи клуби марказии варзиш Артиш ва инчунин Куктош, бо ҳисоби калон пирӯзӣ ба даст оварда натавонист. Истиқлол бо ҳисоби 4-0 бар дастаи Хуҷанд ғалаба кард. Файзканд Хатлонро шикаст дод ва ёдовар мешавем, ки ин бохти дуюми пайҳами Хатлон аст. Клуби марказии варзиш Артиш дар майдони худ аз тими Куктош бо ҳисоби 5-1 ба нокомӣ рӯбарӯ гардид. Душанбе 83 ҳам бо ҳисоби 3-0 ғалаба кард ва тими Локомотив Помиру Истаравшан бозиро мусовӣ карданд. Хуб, натиҷаи кадом бозӣ воқеан ҳам шуморо то як андоза нигарон кард ва аз кадом ҷиҳат шумо ин натиҷаро интизор набудед дар даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон? Ба фикри ман, ки ҳамин ЦСКА кати Куктош, ман медонистам, ки бози бисёр хуб мешуд, бисёр нағз мешуд, лекин 5-1 мешудагиша ман ӯйле накарда будам, фикр накарда будам. Ҳамин муваффақият, яъне ҳамин ғалабаи дастаи Куктошро шумо дар чӣ мебинед? Ман фикри ман, ки ҳамин аз бозӣ да бозӣ бозошон хуб шудаштааст Куктоша. Инҷа ба албатта устоза таъсираш, кори мураббӣ ҳаст, бо албатта ҳамин муҳит дурни команда ба обстановка, читои бачаҳо устоз кати гап ёфта унс гирифтанд. Як роба ҳаракат кардашин, ҳамина таъсираш ҳаст. Хуб, агар мисол Мамаҷон Ҳабибуллоев дар оғози мавсим дар Куктош мебуд, Куктош метавонист дар пойгаи чемпионӣ мубориза барад бо Истиқлол? Намедонам, намедонам. Акун сари сол дига буд, сари ҳозир, ин ҳозир дига буд, лекин ҳамин командабаям бачаҳо ҷамъ кардаги Фузайлов, Раҳматулло. Будаги мӯл бисёр корҳои нағза кард. Ну, мумкин, ин тренера кораш. Раҳматулло Фузайлов мураббӣ бо таҷриба аст. Албатта, албатта, як кор мешуд, як кор намешуд. Ин ҳаёти мураббӣ, футбол ба ҳаст ҳамин. Хуб, ташаккури зиёд. Ва ҳоло биёед, ба бозии марказии давр мутаваҷҷеҳ мешавем бо иштироки Истиқлол ва Хуҷанд, ки ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор шуд. Аввалин бозии даври 12-ум буд. Хуб, ҳамасола дар баробари дастаи Истиқлол тими Хуҷанд яке аз даъвогарони асосӣ барои чемпионӣ мешавад ё дар дигар мусобиқаҳо, аммо имсол мо мебинем, ки Истиқлол ду сару гардан болотар аст аз тими Хуҷанд. Сабаби ҳамин нокомии Хуҷандро шумо дар чӣ мебинед? Имсол аллакай, хато накунам, чорумин бозӣ мешавад, ки Хуҷанд ба бохт рӯбарӯ мегардад аз тими Истиқлол. Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва инчунин чемпионати Тоҷикистон бозие буданд, ки Хуҷанд ноком шуд. Шояд бозингарони дуюмдараҷа дар футболи мо дар Хуҷанд бозӣ мекунанд ё не? Албатта, ҳар сол Хуҷанд кати Истиқлол рақоботашон аст, якум, дуюм ҷоба бозӣ мекунанд, лекин ҳамунам ман гуфта наметавонам 50-50, инҷа ба 70-30 тарафи Истиқлол да, чиба ки 10-11 нафараш бачаҳо сборный баям бозӣ мекунад, мӯл бисёр хориҷ мебурад, ваям таъсираш аз бозоя. Акнун бозия мегитагӣ бошем, ҳамин Хуҷанд ҳар бозия ман мебинам, 20 минут, 30 минут хуб рақобат нишон медиҳад, лекин баъд оста оста Истиқлол боло боло шуда рафта мегирад, гола мезанад, як, ду, се гол мезанад. Ман фикрам, акун ҳамин состави Хуҷанд баям яхтега ёшоя даровардан дар кор. Бозингароне ки аз мактаби футболи Хуҷанд. Аз мактаби футболи Хуҷанд шуданаш дар кор да. Баъд ҳамун чӣ қатар ёшо бошад, ҳам қатар бозӣ, ҳаракатош, сураташ тез мешавад. Яъне, ба фикри шумо, дар Хуҷанд ҳоло бозингароне бозӣ мекунанд, ки сину солашон то ба ҷое расидааст? Да, мана фикрам, ҳаминам таъсираш аст. Яъне таъсир мерасонад. Таъсир мерасонад. Хуб, сабаби бохтро шумо дар чӣ мебинед бо ҳисоби калон? Ин воқеан ҳам барои дастаи Хуҷанд нигаронкунанда аст, дастае ки бояд барои чемпионӣ талош кунад, бояд барои як ҷоиза дар ин мавсим талош кунад, набояд ин тавр бозӣ кунад. Ман хабарам ҳаст, ки аз бозӣ пеш ман гап задагим ба чор панҷ нафари Хуҷанд бозӣ накард, касал буд. Бозингари асосӣ. Бозингари асосӣ. Инам албатта таъсир мекунад, калон таъсир мекунад. Як бозингаро кати шумо тамрина тайёр мекунед, бозӣ ба дига бачаҳо мебурад, инам таъсираш аст. Бале, бо ҳамин сабаб ҳатто Ҳаким Фузайлов, гӯем ки Наимҷон Иброҳимзодаро, бозингари нави ин дастаро, дар хати дифои марказ, бозингаре ки дар канор бозӣ мекунад. Албатта, ин тағйиротҳо ҳам таъсир мерасонанд, вале мо бояд, гӯем ки, иқрор шавем, ки Истиқлол дар ҳақиқат ин мавсим пурқувваттар аст нисбат ба дигар ҳарафон. Ҳоло дар пасманзараҳои ҳамин нокомии дастаи Хуҷанд дар чашт даври боқимондаи чемпионат кадом тим метавонад дар баробари Истиқлол бозии арзанда нишон бидиҳад, ғайр аз умуман Хуҷанд? Ин сол ман намегӯям бозии арзанда нишон дод бо Истиқлол. Бозия нишон метиҳанд. Ҳар як команда ҳаракат мекунад Истиқлол кати хуб боз кардан, лекин натиҷа тарафи Истиқлол шудааст. Хуб бозӣ кунад, хуб бозӣ накунад, натиҷа аз тарафи Истиқлол шудааст. Но акун бачаҳошонам нақстар, бақувваттар. Ба назари шумо, Истиқлол дар ин мавсим, ки ҳоло ба бохт рӯбарӯ нашудааст, аз кадом даста метавонад? Агар ҳамин ҳозир вазъията бинем, ман дахелам ҳама боза мебурад ёки минимум якта ничья шуданаш мумкин. Яъне ба бохт рӯбарӯ намешавад? Ман. Вақт нишон медиҳад. Воқеан ҳам, имсол Истиқлол, аслан Истиқлол дар мавсимҳои гузашта, вақте, масалан, дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё мағлуб мешуд, аз гурӯҳ намебаромад ё дар марҳилаҳои дигар мағлуб мешуд, ҳатман бозингарони асосияшро аз даст медод, мерафтанд бозингарон ва соли оянда боз бозингарони нав ҷамъ мешуданд. Ин чиз боз таъсир мерасонид. Аммо имсол ин тавр нашуд, онҳо ҳама бозингаронро нигоҳ доштанд баъд аз Лигаи чемпионҳо ва инчунин ду даври рақобатҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё. Ман фикр мекунам, воқеан ҳам Истиқлол ин мавсим як ҳайати хеле ҳам пурқувват дорад ва ин ҳайатро ҳатто ба мавсимҳои соли 2015 ҳам монанд мекунанд, ки он ҷо Истиқлол аввалин маротиба ба финали Ҷоми Африка баромад ва дар финал ҳам мағлуб шуд. Хуб, ба ҳар сурат, вақт нишон медиҳад, дӯстони арҷманд. Бозии марказии даври 12-ҳум бо иштироки ин ду дастаҳо бо ҳисоби калони 4-0 ба анҷом расид. Манучер Ҷалилов, Алишер Ҷалилов, Муҳаммадҷон Раҳимов ба задани голҳо дар ин рақобат даст ёфтанд. Хуб, мутаваҷҷӯҳ мешавем ба оморе, ки дастаи Хуҷанд бо роҳбарии Ҳаким Фузайлов анҷом доданд. Онҳо дар чаҳор бозии охири худ ду дафъа бар Душанбе 83 пирӯз шуданд, ҳам дар сафар, ҳам дар майдони худ. Аслан Ҳаким Фузайлов дертар омаданд ба ин даста. Ва мусовӣ бо Локомотив Помир, бохт аз Истиқлол. Албатта, оғози фаъолияти Ҳаким Фузайлов аст. Шумо бовар доред, ки бо ҳамин ҳайате, ки ҳоло ҳаст, Ҳаким Фузайлов метавонанд боз натиҷаҳои хубтар нишон бидиҳад? Албатта, бовар дорем, аммо авзои дохилии дастаро ба назар гирифта. Албатта, ман бовар мекунам, ки ино натиҷаҳои хуб нишон медиҳанд, лекин инҷа ба як Ҳаким Фузайлова ба гуфта намешавад. Инҷа ба бутун ситоди мураббиён. Ҳамуно, албатта, бо ҳамин команда бачаҳо кӯмак карданаш даркор, чиба ки устоз рая нишон медиҳад, инто кунетон, унто кунетон гуфта, лекин майдон ба буромда ҳамон кора бачаҳо мекунад, бачаҳо мекунад ва мураббӣ буромда кор карда наметавонад онҷо ва аз чет нигоҳ мекунад, бачаҳо тайёр кунад. Аз барои ҳамон бачаҳоам фаҳмиданаш даркор, ки 100% худаша тайёр карданаш даркор, ки ҳамон гуфтагии мураббия майдон ба буромда ҳаракат карданаш даркор, кор нишон додам. Яъне сабаби ҳамин нокомиҳои охири дастаи Хуҷанд ҳам аз худи футболбозон ҳам вобастагӣ дорад? Албатта, албатта, на фақат ин мураббӣ, бозингар, бутун клуб. Клуб, авзои дохили даста. Албатта, кор карданаш даркор. Ҳамин бутун клуб, ҳамон инфраструктура кор карданаш даркор, ки акун мисол пага мо бозӣ кунем, агар Истиқлол кардем, ҳамон чӣ кор кардан даркор, ки ҳамон Истиқлол мо боигирем ёки Кӯктоша боигирем, ёки там Истаравшана боигирем. Бутун клуб ҳаракат карданаш даркор. Инҷа ба як мураббӣ, баъд 11-та бозингар не, бутун клуб ҳаракат карданаш даркор. Бале, воқеан ҳам ҳамин тавр аст. Аммо чизи воқеан ҳам нигаронкунанда он аст, ки Хуҷанд аз ҷиҳати шароит, шарту шароит, махсусан аз ҷиҳати додани маблағҳо ба футболбозон, майдон, мактаби футбол, нисбат ба дигар минтақаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш рафтааст. Аммо чаро натиҷаҳо дар футболи вилояти Суғд дида мешавад, дар дастаи Хуҷанд? Ин чиз бисёр нигаронкунанда аст. Ну, медонед ме, шумо якта чиза гуфташед, ман дигар чизашам медонам. Масалан? Мумкин ҳамин чизҳои шумо гуфтагӣ кам аз барои результат нишон додан барояш. Мумкин мӯлтар буд дар кор ягон чиз кардан. Нашед, гап гап кати, лекин натиҷа нашудаштаги вақт ба дидан дар кор, ки чӣ нарасидаштааст. Мумкин ин чизо кам, мумкин фақат гап шуданаш мумкин. Аммо дар дигар дастаҳое, ки ҳамин гуна шароит нест, онҳо ҳатто Ҷоиза ба даст меоранд, то ба финали ҷом мебаранд ва ҳатто дар чемпионат ҳам натиҷаҳои хуб ба даст меоранд. Амин спорт ба ёки агар футбола гапаша гӯем, агар футбол ба якта чиз аст, ки амин натиҷа шуд, ки баъд ва натиҷа поин нафуромда накор, ҳамун натиҷая ҳаракат кардан даркор. Фақат даст китан ба ҳар сол ҳамун натиҷа шуданаш даркор. Лекин агар команда натиҷаи хуба нишон диҳад, баъд дуюм сол фурод бо бурод, вай натиҷа не. Демак, план нест. Демак, ҳамун плана кор карданаш барояш мумкин шароит нест, фаҳмдаштед? Аз барои ҳамон ман фикрам, ки стабильный шуданаш барояш шабу рӯз кор кардан даркор, шабу рӯз меҳнат кардан даркор. Бале, ва дӯстони азиз, дар пайи ғалабаи дастаи Истиқлол метавонем боз натиҷаҳои дигарро ҳам дар ин давр ёдовар шавем. Ва ҳоло мегузарем ба бозии дигар, ки дар варзишгоҳи шаҳри Кӯлоб дар рӯзи дуюми рақобатҳо баргузор шуд бо иштироки Файзканд ва Хатлон. Чанде пеш ин ду даста дар Ҷоми Тоҷикистон бо ҳам рақобат карда буданд, ки Хатлон тавониста буд натиҷаи хуб ба даст оварда. Ва аммо шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев боз ҳам ба бохт рӯбарӯ шуданд ва ин дуюмин бозии сафарӣ ба онҳо аст, ки ноком мешаванд. Хатлон дар марҳилаи аввал бисёр хуб бозӣ кард, аммо ҳоло барои натиҷа чандон хуб бозӣ карда наметавонад. Ман мехостам роҷеъ ба авзои дастаи Хатлон бигӯед ва чаро ин даста ҳоло дар ду бозӣ шикаст хӯрд. Албатта, манам фикрам буд, ки ҳамин сол Хатлон бисёр якум, дуюм ҷой ба ҳаракат мекунад. Бубинед, баъди бохти Хуҷанд метавонист, агар ғалаба кунад, ба зинаи дуюм мебаромад. Мебаромад, лекин ман ӯйла мекунам, ки барбарам ино ҳаракат мекунанд. Командашон бисёр нағз, устозошон бисёр нағз, ҳаракатошон нағз, ҳамун раисошонам мӯл кор мекунанд. Ну, бозован инту мешавед, аз барои ҳамон хулоса буроварда, анализ карда, ин бозоя ҳаракат каранда кор. Аз барои ҳамон ки ин чемпионат аз дута бозӣ не, дата дата 18-та бозӣ мешуд. Ҳамон 18-та ба кадом устоз планаша тӯғри мекунад, дида мебурод, ҳамоно охираш ба натиҷая баъд диданашон мумкин, ки дуюм шудем, якум шудем, сеюм шудем. Бозии Файзкандро ин сол шумо тамошо кардед, агар хато накунам. Чӣ гуна даста аст? Бори аввал дар чемпионати Лигаи олӣ баромад мекунад ва моҳи март, апрел даста бисёр натиҷаҳои хуб нишон дод ва давоми чанд моҳи охир натавониста буданд пирӯзӣ ба даст оварда, вале ҳоло боз ғалаба ба даст оварданд. Шояд даъвати чанд футболбозон аст ба тим? Албатта, албатта, унаам таъсираш аст. Баъд медонед, ҳамун даъват кардаги бозингарошон боям вақт даркор, устоз боям вақт даркор, бозингаро боям вақт даркор, ки ино ҳамдигарошона нағз фаҳманд. Баъд бо ҳамин чизо ҳаст, ки ин як тренировка, як тамриноя худаш камӣ мекунад. Аввай беғар бачаҳо дарс гузаштанашон даркор. Дарсҳои футбол, дарсҳои футбол, устоз фаҳмонданаш даркор, дарс гузаштанаш даркор, амин теория гузаштанаш даркор. Соаташ ка дига ин медонед, рӯзаш ба 24 соат дамо вақт аст. Ино худошона тайёр мекунанд. Ман чӣ медонам, мумкин ман хато кардаштем. Ино ҳаракат кор мекунад, ну мӯлаш кати рӯзаш ба 2 соат, 2 соат кор мекунад. 22 соат куҷо ба ино ки кади гап мезанад, куҷо ба мешинад, чӣ кор мекунад, куҷо ба мешинад, кадом ҷӯреш, ки ино ҳамеш таъсир мекунад. 22 соату 2 соат кадомаш тарафи худаш? Албатта, 22 соат мекунад. Агар ино ба ҷой бошад, ҳамон базаошон бошад, майдоношон бошад, биён 2 соат, 3 соат аз тамрин пеш суҳбат кунанд, гап зананд, баъд аз тамрин суҳбат кунанд, кор кунанд. Ҳамин ин футбол ино ҳаётошон шуда нашакун, нисби ҳаётошон футбол нисбаш ҳаётошон шуда нашакун. Ана баъд инҷа ба натиҷа дига хел мешавад. Шароити хонаводагӣ ҳам таъсир мерасонад? Албатта. Оила. Албатта, ин мо медонед, гуфтанам мумкин, футбол, футбол, лекин асосӣ бар ин занатон, бачаҳотон, оила. Ин вай албатта таъсир мекунад. Шумо оила ба хуб бошеду майдон ба хуб нашед, намешед, ёки майдон ба шумо хуб, оила ба шумо дига одам намешед. Чути шумо хона ба майдон ба ҳамин ино ҳамеш ҳамеш ҳамдигараш кати вай взаимосвязано. Яъне Аз ҳамдигар низ тафовут надоранд. Яъне агар масалан дар оила хуб бошад, ҳатман вазъи ӯ дар дастам хуб мешавад. Ва чизи дигар он аст, масалан шумо дар бисёр аз кишварҳои пешрафтаи Аврупо будед, дар Англия ҳам будед, агар хато накунам, дар Испания будед, дар дигар ҷойҳо. Аммо ҳамон гӯем ки теория машқҳои мураббиёни мо ба тарзи дигар сурат мегирад. Ҳамон гӯем ки дарсҳо, таълимҳое ки мураббиёни мо медиҳанд, ҳамон системаи кӯҳна боқӣ мондааст. Чаро нав нест? Масалан футбол пеш рафтааст, чизҳои дигар ҳам ҳаст. Бояд масалан аз як ҳамон мондани фишкаву аз як давидани босуръату чиз иборат нест, фикр мекунам. Ну, медонед, акун як чиз ки чизи худаш кӯйна нест, кӯйна нав нест. Агар мураббӣ боли худаш ба кор кунад, ҳар рӯз китоба хонад, шумо амри якта китоба хонед, пага уже ин якта китоб камӣ мекунад, дуюм китоба хонданатон дакор. Аз боли худаш устоз мураббӣ кор карданаш дакор. Агар ман хоҳиш кунам ки пага як чиз футболист ба ман гуфтанам дар кор, чизи нав шумо гуфтагӣ барин, демак ман ҳамон чиза донистанам дар кор. Ман надониста гуфта наметавонам. Агар ман надонам, албатта ман теориям намегузаронам, дарсам намегузаронам, машқ мебиём, машқа тӯпе метиҳам, 1, 2, 3, 4, тамом машқа гузарондем, хона рафтем. Номашқ мешуд. Аз барои ҳамон, аз барои як чиза футболист ба гуфтан барояш, устоз донистанаш дакор. Хуб, чизи шояд барои мухлисон ва ҳаводорони дастаи Хатлон он буд дар ин бозӣ, ки довар боз ҳам пеналти таъин кард ба дарвозаи Хатлон. Ин бозӣ дуюм мешавад, ки доварон ҷаримаи 11 метра таъин мекунанд. Ва агарчи худи кумитаи доварон дар бозӣ бо Куктош қарор бароварданд, ки пеналти таъин кардаи довар воқеан ҳам дуруст буд, дар он ҷо доварро танҳо бо сабаби корти сурх надодан ба Бобоев аз майдон аз ду давр маҳрум карданд. Дар ин ҳолат ҳам довари бозӣ корти зард нишон дод ба дарвозабон ба хотири он ки бозингарро аз пой афтонидааст. Ман мехостам шумо ба ҳамин лаҳза таваҷҷӯҳ кунед. Ба назари шумо дар ҳамин лаҳза пеналти таъин кардаи довар дуруст буд ё на? Ин ба назари шахсии шумо аст. Акун ин шахсии фикри ман. Бале, бале. Ҳозир доварроя фаҳмем, агар уно дигар хел гуфтанаш мумкин. Чиба ки уно қонун қоидаи довария бисёр нағз медонанд уно. Чиба ки уно мехонанд, ёд мекунанд. Моҳо аз тарафи ҳамон устозӣ ёки аз тарафи футбол мефаҳмем. Мана фикрам пеналти буд. Дар ин лаҳза. Лаҳза. Амин ана ҳамин камера када бинед, пояш ба ду дасташ кати пояш ба расид, ин 100% дахалам пеналти буд. Акун намедонам дигар чӣ. Бале, ва дар қонуни қоидаи футбол ҳамин гуна аст, ки хоҳ бозингар бо тӯп аст дар ҷаримагоҳ, хоҳ бо не, яъне бархурд бо дарвозабон ҳамеша ин қоидавайронкунӣ аст дар футбол. Вале бисёр чизи нигаронкунанда, мо мехостем, ки мутахассисон ин чизро шарҳ бидиҳанд. Аз кумитаи доварон ҳам мо хоҳиш кардем, бале, ки ҳамин чизро шарҳ бидиҳанд. Мутаассифона бо мо ҳамкорӣ карда натавонистанд, ки ҳамин лаҳзаро шарҳ бидиҳанд барои бинандаҳои азиз, ки фикр мекунам агар мутахассис ин лаҳзаро шарҳ бидиҳад, боз ҳам возеҳтару равшантар мешавад барои бинанда ва тамошобинони азиз. Бисёр ҷои нигаронкунанда аст, ки ҳоло ҳамкориҳои мо бо кумитаи доварон дар ин масъала он қадар хуб ҳам нест. Ман бо якта чиза гуфтанӣ будам, акун бо ин гашта мебием, неми ҳамин қонун қоида ҳаст. Ҳар як ҷой ба ҳар як корхона ба қонун қоида аст. Ҳамин довароям худаша қонун қоида доштааст. Уно кам кам али шуда меистод, ягон чизҳои нав мебиёд, мо надонистанам мумкин. Лекин ман якта чиза гуфтанам хоҳиш мекардам, ки устозо аз чет истода хуб хуб немегӯянд. Пеналти буд, пеналти набуд, там штраф буд, штраф набуд мегӯянд. Футболисто бозӣ кара майдон ба уноям худаша фикраша мегӯяд судья ба. Чи ба свисток кари, чи ба ин тӯ шуд, ин тӯ шуд, чи ба долди. Умуман вақти бозӣ мӯл гап мешуд. Лекин ҳамон ба нигоҳ накара доваро кори худаша 5 баҳоба карданаш дакор. Агар устоза гӯш кунад, бозӣ дига хел мешуд. Ин устоза гӯш кунами, ин устозами. Футболистоя гӯш кунад, агар умуман бозӣ дига хел мешуд. Аз барои ҳамон ҳар якта команда ба нигоҳ накара қонун кати агар судягӣ кунад, кор кунад, ана ҳамин гапҳо кам мешуд бисёр. Лекин ҳар як одам хато мекунад. Лекин мо ба чӣ ма ҳамтихин гапҳо пайдо мешуд, ки мо оила мекунем, ки довар вай ба якта ёрдам дод, ин ба ёрдам дод. Амон аз куҷо мешуд? Чиба ки якта қонун аз бетаҷрибагии худи довар бошад. Мумкин, мумкин. Инам бад не, инам мумкин таҷрибааш нашунаш. Лекин таҷриба кай мешуд? Кай ки қонун кати кор мекунад, якта хато мекунад, дута хато мекунад, баъд оста-оста таҷриба пайдо мешуд. Агар ҳамон ба эътибор кара, дилаш тоза бошад, Дили тоза доварӣ кунад, ҳеҷ ки ба гап намешуд. Амин шумо ба ҳамон якта қонуна шумо ба дига хел гӯяд, ҳамон қонуна да ман дига хел гӯяд, анинҷа ба гап пайдо мешуд. Аз барои ҳамон қонун кати шуданаш дакор. Тамом, ҳеҷ проблема намешуд. Боз чизи дигар ва ҷои нигаронкунанда он аст, ки доварони мо, ҳамоне ки футболбозон фишор меоваранд ба онҳо, шояд бетарафиро ихтиёр мекунанд, футболбозонро ҷазои сахт ҳам намедиҳанд. Дар футболи, масалан, дигар кишварҳо ин гуна нест. Чӣ гунае ки, масалан, мебинем, футболбозон доварро, масалан, дашном медиҳад, фишор меоварад ва довар ҳам бо сухани бозингарон кор мекунанд. Да, бо якта чизе гап, ки ҳамин якта чиза ман намефаҳмам, ки чӣ ба бозингаро ҳар як ҳамон довара свистокашба реакция, ҳамин гап мезананд, фишор меоранд. Фишор меоранд. Чӣ ба ҳамон бозингаро фаҳмиданаш дар кор, ки ҳакам, ҳамон судья, довар свистока додми, агар ягон бозингар гап занад доварба, ягон вақт шудагими дунёба, ки ҳа, ман хато кардам, не, обратно намешуд ку. Чӣ ба ҳамона бозингарон намефаҳманд? Ҳамон ҳакам, судья свистока додми, тамом, вай фикраша алиш намекунад вай. Лекин бачаҳо ҳамин вай гап задан, ки судья яхте как метарсонанд, дилаш вай мешуд. Аз барои ҳамон устозоям илтимосам аст, ки устозоям вақти машқ, вақти гап заданашон, вақти теория ҳамина гуфтанашон дар кор ба футболбозингаро, ки умуман пеши судья нараветон, умуман судья ба гап назанедон, ки вай кори худаша мекунад, шумо кори худатон мекунад. Агар аз ду тараф ҳакамоям, амин судьёям сахттар судить кунанд, дар кор не вай ба жёлтый додан, красный додан дар кор не, бачаҳои мо тарбия кардан дар кор. Аз барои ана ҳамтои шавад, ман ӯла мекунам. Ман ҳозир дидаштем, Локомотив бозӣ кардаштааст. Вақти бозошон мешуд, ҳамтохин ки бачаҳо судья ба гап зада намешаванд. Ана ҳозир ино Сиявуша гитан, Сиявуш Астророва гитан, тез меоред, мегӯяд, ки гурезетон, гап назанетон. Ана вай тартиба мондаштааст, бачаҳо намеорен. Ман фикрам, ки анамтохин бозингаро бозиба шунаш дар кор, ки начакатон судья ба. Ино мо бутун фикромоя футбол ба кардан дар кор, бутун фикромоя устоз чӣ гуфт, ҳамона кардан ба кардан дар кор. Ман ӯйла намекунам, что устоз мегӯяд, ки раветон судья ба туф кунетон, гап занетон, не, лекин ҳамона боз гап задан дар кор, ки фаҳмондан дар кор, ки фоидаиш нест. Халқ мебинад, болельщико мебинанд, раҳбаро мебинанд, ин чизои нағз не. Ҳар якта момент ба гап задан, гап задан, ҳамин чизо. Он қадар ба ҳамун касбияти футболбоз хос ҳам нест. Албатта, албатта. Хуб, дӯстони азиз, бозии дигар дар ин давр дар шаҳри Душанбе бо иштироки клуби марказии варзиш «Артиш» ва «Кӯктош» баргузор шуд. Бозӣ бо ҳисоби калони 5-0 ба фоидаи меҳмонон ба анҷом расид. Яке аз бозиҳои сергол дар ин давр маҳз ҳамин рақобат буд. Хуб, бозӣ ба бозӣ ҳам дастаи клуби марказии варзиш «Артиш» ва ҳам «Кӯктош» беҳтар шуда истода буданд. Бубинед, шогирдони Сергей Житский дар даври гузаштаам ғалабаи калони худро ба даст оварданд бар «Регар-ТадАЗ» ва ин ҷо аллакай ба бохти калони худ аз «Кӯктош» мағлуб, яъне рӯбарӯ шуданд. Фарқ байни ин чи аст? Акнун мо ҳозир гап задаштаги вақт мо тахмин кардан мумкин, примерно гуфтан мумкин, ки ин то ин чиба, ки аз барои аниқ 100% гуфтан ба ин команда кати кор кардан дар кор, ки мо донем, ки дурнаш ба чӣ шуд. Лекин ин пеш бозӣ бисёр ду командаам бисёр нағз боз карду, дуяшам бурида буд, натиҷаи нағз буд. Лекин ана ҳамин бозиба, демак, «Кӯктош» нағзтар худаша тайёр кард, настрой кард худаша, мотивация. Оё имкон буд дар, масалан, байни 2 рӯз барои тайёр шудан ба як бозии муҳим? Албатта, албатта, ин аз маҳорати мураббӣ. Албатта, як рӯз истироҳат, ҳамон истироҳатам ду хелаш аст: активный, неактивный, да, то есть машқ кати мегузаронед ёки бутун машқ накард, истироҳат мекунад. А дуюм рӯз ин бозиба тайёр мекунад. Лекин ин ба план шуданаш, унҷа ба 1,5 соат, 2 соат вақтатон аст, устоз худаша планаша дида, то есть ин аз маҳорати устоз ҳамеша дорад. Хуб, дар ин рақобат, баъд аз он ки бозингарони мизбон як гол заданд аз пеналти тавассути Фирӯз Бобиев, футболбозони «Кӯктош» баъдан чаҳор голи дигар заданд. Принс Артур сараввал тавонист муваффақ шавад, баъдан ду дафъаи дигар Боз Муҳсин Абдуғаффоров гол зад. Яъне айни ҳол он ҳайате, ки дастаи Кӯктош дорад ва ҳамчунин ситоди мураббиён, айни ҳол дар роҳи, гӯем ки, хуб барои муваффақиятҳо талош карда истоданд. Хуб, Кӯктош ҳоло мавқеи клуби марказии варзиш Артишро танг кард, аз онҳо пештар гузашт. Ин даста ҳатто метавонад баъд аз ҳамин нокомии Хуҷанд ҳатто ба зинаи дуюм ҳам барояд бо ҳамин бозӣ? Албатта, агар ҳозир ино худошонро гум накунанд, яъне ҳамин ритми бозиро, ҳамин ритми бозия, баъд тартиб, интизом ин шуданаш дар кор, вақти машқ, вақти баъд аз машқ ки хона мерояд, устоз баробар мегӯянд, муаллим мегӯянд, ки хона рафтетон, ки ани накунетон, ин накунетон ё ки ина накунетон мегӯянд. Агар бачаҳо ҳамон корро ба эътибор дода худашонро даст гиранд, албатта, бо ин бозошона бой гирифта, ана ҳамин ҷаба командая командагиш маълум мешавад, командами ё ки неме. Легионери дастаи Кӯктош Мбеку Диудоне, ки қаблан аз Истаравшан ба ин тим гузашт, дар Истаравшан он қадар бозиҳои хуб нишон намедод, аммо дар ин рақобат дар ду бозӣ аллакай гол мезанад. Хуб, сифати бозии легионерро шумо дар Кӯктош дар чӣ мебинед, чун бозии гузаштаро тамошо карда буд аз худи варзишгоҳ? Акунун мумкин ҳамон легионери, ҳамин бача аз Истаравшан омдагиш, Кӯктоша бозиш маъқул, туғри мебиёд. Вот. Ман намегӯям, Истаравшан ганда гуфта бозиш не. Не, бозингаро ҳамдигарошонро тезтар забоношонро ёфтану ҳамдигарошонро боз карашид. Ин тижданаша мумкин. Ина бозошон маъқул шуд ва легионер ба, ёки легионера бозиш маъқул шуд ино ба. Хуб, дар ин бозӣ Муҳсин Абдуғаффоров ду тӯб ба самар расонид. Хуб, бо ин футболбоз шумо ошноӣ доред? Умуман медонед дар мавриди ҳунар ва маҳорати Муҳсин Абдуғаффоров? Кӯчааш бисёр мӯл, калеш кор мекунад, тӯб кати бисёр нағз ҳаракат кунад. Мо ина диданому мумкин, тими миллӣ баям ҷоздано мумкин. Яки якта хатош аст, дангаса. Ман ҳама мегӯям, дангасаги кораш аст. Яъне бисёр мегардад. Бисёр мегардад. Кайфияташ бошад, бозӣ мекунад, кайфияташ набошад. Ин аз чӣ вобастагӣ дорад барои як футболбози профессионал? Характераш, хислати бозингар. Лекин якта чиза фаҳмданаш дар кор, ки вақта даст кита намешавад, вақт гузашта рафташ аст. Пага фардо солаш гузашт, ки бозия тамом кард, ки баъд пушаймон мехӯрад, ки ман боз накарда будам. Лекин боз карда метавонистаги бача. Бале, умуман барои ба тими миллӣ даъват шудан ҳамин гуна ҷиҳатҳои, гӯем ки, худи футболбоз албатта сабаб мешавад, ки онҳо ба тими миллӣ наоянд. Албатта, тими миллӣ ба ман бачаҳоя даъват карданам дар кор, ки ҳамтихин бачаҳо, ки ман вақти бозӣ ёки вақти тамрин нагуфтанам дар кор, давидан дар кор, меҳнат кун, давай, давай гуфтанам дар кор не. Ман машқа метиҳам, оно худаш карданаш дар кор, энг нағзо омданаш дар кор, энг нағзо. Вай мумкин клуб ра рафтанаш мумкин, дангасагӣ карданаш мумкин, лекин моҳоба омадан ба ин тухин намешавад. Да, ин одам шарм. Ба ҳама талабот бояд ҷавобгӯ бошад. Албатта, бозингара худаш фаҳмиданаш дар кор. Ин метавонад боз кара. Бинед, чутун голои нағз задашт аз корои нағз. Ман ин кати кор карагӣ медонам, бисёр бачи ганда не. Як вақт ба тими миллӣ ҳам даъват шуда. Да, Ю-23 ба ман ина гирифтагим ба ин бисёр ман ҳайрон будам корош ба. Лекин агар боли худаш ба кор накунад, ин ҳамин клуба боз кара мегардад. Ба ҳар сурат, вақт нишон медиҳад. Муҳсин Абдуғаффоров ҳам яке аз футболбозоне аст, ки дар чанд даста ҳам бозӣ кардааст. Як вақт дар клуби марказии варзиш Артиш бозӣ мекард. Яке аз истеъдодҳое аст, ки воқеан ҳам шумо дуруст мегӯед, вақти футболбоз болои худ меҳнат мекунад, ҳатман ӯ ба натиҷаи хуб ҳам даст меёбад. Хуб, дӯстони азиз, ҳамин тавр Кӯктош тавонист бо ҳисоби калон мизбононро дар сафар шикаст бидиҳад. Ин ғалабаи аввалини Кӯктош бо ҳисоби калон бар тими клуби марказии варзиш Артиш будааст. Хуб, нуқтаи асосиро дар ин рақобат Собирҷон Холматов гузошт, ки дар ин бозӣ ҳам ӯ нақши хеле хуб дошт, зеро футболбози мазкур на танҳо гол зад дар дақиқаи 84-уми рақобат, ҳамчунин як партоби головар ҳам анҷом дод. Дар мавриди омори Кӯктош гуфта мегузарем. Сармураббии даста Мамаҷон Ҳабибуллоев бо омаданаш ба ин даста аллакай дар чаҳор бозие, ки ин даста анҷом дод, ҳашт, мазрат, 10 имтиёз ба даст овард аз чор имконият. Ин беҳтарин нишондод аст дар мавсими, дар марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистон. Хуб, сири муваффақияти Муҳаммадҷон Ҳабибуллоевро шумо дар чӣ мебинед? Бубинед, Файзканро шикаст дод, дар сафар як имтиёз ба даст овард, баъдан Хатлон ва клуби марказии варзиш Артишро мағлуб карданд. Ман якта чизи ҳамон медонистагӣ, мефаҳмидагӣ: маҳорат. Таҷриба. Таҷрибаи худи Таҷриба, таҷриба. Воқеан ҳам, дӯстони азиз, Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев яке аз мураббиёни бо таҷрибаи кишвар ҳам ҳаст. Бо Регар-ТадАЗ онҳо шаш карат чемпиони Тоҷикистон шуданд ва ҳамчунин чанд шаш карати дигар ҷоизаи Ҷоми Тоҷикистонро ба даст оварданд, се карат Ҷоми Президенти Конфедератсияи футболи Осиёро соҳиб шуданд. Ба ҳар сурат, фикр мекунам, мураббиёне аст, ки ҳоло метавонад дар Кӯктош боз ҳам натиҷаҳои хуб нишон дода. Хуб, дар идома гуфтем, Душанбе 83, дӯстони арҷманд, бо ҳисоби 3-3 Регар-ТадАЗро шикаст дод ва Регар-ТадАЗ боз ҳам ба бохти калон рӯбарӯ шуд. Авзои даста боз нигаронкунанда аст. Фикр мекунам, ин воқеан ҳам таъсир мерасонад, чунки баъд аз бохт аз Душанбе 83 Регар-ТадАЗ дар поёни ҷадвал ҳамроҳ бо Локомотив Помир қарор гирифт. Агар натиҷа хуб нашавад, Регар-ТадАЗ ҳатман Лигаи олиро тарк мекунад. Оё ин зарбаи сахт нест барои як дастаи воқеан ҳам серҷоизатарини кишвар? Мо гуфта будем, шумо кати ҳамин кам ваёшон, муаммошон ҳаст, ҳамин ҳолати молиявӣ. Молиявӣ мумкин ҳамун таъсир кардаш аз бачаҳо, чиба ки бозошон дига хел шуд. Набошад, бисёр команди хуб ҳаст, бозингарои хубошон аст, бозӣ карда метавонанд, устозошон аст. Хуб, имсол Душанбе 83 бори аввал дар чемпионати Тоҷикистон бозӣ мекунанд. Дар Лигаи олӣ қадамҳои аввалини худро гузоштанд, вале дастае, ки аслан аз бозингарони ботаҷриба бой нест, натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст. Шумо инро дар чӣ мебинед? Ва ҳатто буданд номзадҳое, ки барои тими миллӣ ҳам даъват шуданд, арзанда буданд, махсусан капитани даста Элчибек Рашидбеков, ки дар ин бозӣ гол зад. Албатта, агар ино ҳамто ҳаракат кунанд, ҳаракатошон командный бошад, як кас, як кас ни, албатта, бозошон хуб шуда. Фарқ надорад, ино якум сол боз караш аст ми высший лига ба дуюм сол ми. Агар команда дар боли худаш кор кунад, як мақсадошон як бошад, фикрошон як бошад, планошон бошад, ҳамон план ба нигоҳ карда кор кунанд, планҳои гонаго алиш кунанд, албатта, натиҷа мешавад. Фарқ надорад, фарқ надорад. Хурсандиовараш он аст, ки мудирияти идоракунии бошгоҳи футболи Душанбе 83 хеле хуб аст. Онҳо аз ҳама ҷиҳат ҳоло хуб дастаро барои фаъолият дар Лигаи олӣ ба роҳ монданд. Бубинед, бозингарони ҷавон даъват шуданд, легионерон ва футболбозоне, ки аслан таҷриба надоштанд дар чемпионати Тоҷикистон, ҳоло дар ин даста ҳунарнамоӣ карда метавонанд. Хуб, шумо бо сармураббии дастаи Душанбе 83 боре ҳам дар мавриди фаъолияти ин даста, бозингарон суҳбат анҷом дода будед, Назиршо Изомов? Не, ку ман гото бачаҳошона медонам, лекин устозошон кати ман гап назадем, лекин раҳбарошон кати як бозе дидагим ба ман аз гапошон фаҳмидам, ки ниятошон калон, ҳаракатошон ҳаст, оянда ба ино наск команда кардани. Ман эълон мекунам, ҳамто ин раҳбароям поддержка кардан кор, ҳамто ин раҳбаро баам раҳмат гуфтан кор, ки ин кори осон не, як команда даст гирифтан ба ҳам хатар бачаҳоя бадан ин легионеро, се чорта легионеро ҳаст, шароит карда додан ба осон не ҳозиран ки вақт ба. Аз барои ҳамон ман аз номи худамам, аз номи федератсиям да ино раҳмат мегӯям, ки ҳамто ин одамо ҳастанд, ки анамин футбол ба эътибор метиҳанд, футбол ба кӯмак мекунанд, пулошон наметиҳанд, эътиборошон наметиҳанд, вақтошон наметиҳанд. Инам бисёр калон гап. Бале, барои албатта футболбозон ва ситоди мураббиёни Душанбе 83 ин ғалаба, ки барои даста хеле ҳам муҳим буд, табрик мегӯем. Воқеан ҳам, фикр мекунам, Душанбе 83 ҳоло дар баробари Файзканд бояд мавқеи худро дар ҷадвали чемпионат барои боқӣ мондан дар Лигаи олӣ мустаҳкамтар кунад ва ин ғалабаҳое, ки ҳарду даста анҷом доданд, бениҳоят муҳим буд барои ин даста. Хуб, Назиршо Изомов бо роҳбарии дастаи Душанбе 83, ки се бохти пайҳам дошт дар доираи чемпионат, мо ҷомро ба назар намегирем дар ин омор, онҳо ниҳоят ғалаба карданд, вале дар ҳамон бохтҳое, ки доштанд аз Хуҷанд ва Истаравшан, бозии арзанда нишон доданд. Каме шояд таҷриба нарасид барои дастаи Душанбе 83. Таҷриба нарасидаги бошад, ин ҳеҷ зарараш нест. Оста оста таҷриба мешавад. Ин кас дахалам ёш, ҳоли устози ёш. Яке аз беҳтарин футболбозони солҳои 2000 дар Тоҷикистон ҳам буданд. Буданд, лекин как футболист. Ҳозир футболист кати устоз ду бисёр калон фарқаш аст. Лекин бо якта чиз аст, ки ҳамин сета бозӣ бохтан, ҳамун раҳбарошон ба раҳмат, ки ин кас ба нагуфтанд, ки устоза алиш мекунем. Сабр карданд, тоқат карданд, ана ғалаба шуд 3-0. Насиб бошад, ин бозошонам бой гирифта, командаи худаш ҳам ту ташкил мешуд оста оста, оста оста, резко чемпион шуда, резко. Аз барои ҳамон бутун клуб Нағз кор карданаш дар кор. Бале. Ва бозии охири даври 12-ум, дӯстони арҷманд, бо иштироки Локомотив Помир ва Истаравшан дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. Ду дастае, ки дар поёни ҷадвал, дар таҳхонаи ҷадвал қарор доштанд, барои ба даст овардани пирӯзӣ албатта талош карданд, вале футболбозони мизбон, ки бо ҳисоби 2-0 пешсаф буданд, натавонистанд муваффақ шуда. Қабл аз ҳамин бозӣ ба Илҳом Баротов ҷоиза тақдим шуд, яъне беҳтарин бозингари моҳи июн буд, ки ӯро ҳамкорони мо ба Илҳом Баротов, капитани даста, тақдим карданд. Ва аммо Илҳом Баротов дар ин бозӣ натавонист гол зада. Хуб, шумо ин бозиро тамошо кардед. Локомотив Помир ду дафъа ба дарвозаи Истаравшан гол зад. Чӣ сабаб шуд, ки онҳо натавонистанд ҳамин ҳисобро нигоҳ доранд? Чунки барои ин даста ғалаба бениҳоят лозим буд. Акнун медонед, инҷиба ду сета фактор аст, ки гуфта мешавад. Бисёр нағз бозия сар карданд Локомотив, ҳаракат карданд, вазъиятҳоя кофтанд, чито гол занем. Ана охираш бисёр хушрӯи гола аз зарбаи ҷаримавӣ. Зарбаи ҷаримавӣ гола зад Ислом, бисёр хуб шуд, бисёр нағз бозингар. Лекин инҷаба, медонед, бозӣ 90 дақиқа боз кардан дар кор. Ана мина дар хаёлам Истаравшан аёдаш набаровард, ки 90 дақиқа ино ҳаракат карданд, 2-0 ба 2-2 карданд. Ман дар хаёлам ин бисёр натиҷаи хуб аз барои команда, чиба ки ҳамин чиза агар ҳозир устозошон Алиёр гӯянд, ки бачаҳо, дидетон, кучотон аст, чизотон, маҳорататон аст, ин бозӣ биам, ин ничья ин бозиошон биам таъсири хуб шуданаш мумкин. Бале, ва дар идома мо дар қисми дуюм танҳо албатта мутаваҷҷеҳ шудем, ки андаке бозии Истаравшан беҳтар ҳам шуд. Ҳарчанд дар қисми аввал ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи Локомотив ба анҷом расид, дар қисми дуюм ҳам шогирдони Алиёр Ашурмамадов хубтар бозӣ карданд. Хуб, имкони дар ин рақобат албатта дида гирифтани чанд футболбози Истаравшан ҳам буд барои шумо, ғайр аз Илҳом Баротов? Албатта, нигоҳ мекунам, лекин ман гуфта наметавонам, ман ина нигоҳ кардам, ина бутун команда. Бози ки писанд буд аз ҳайати ҳар ду даста, барои шумо бештар писанд омад? Медонед, Илҳома таъсираш бисёр калон. Дар як даста. Дар як даста, чиба ки ин нафақат бозингар да, ин майдон ба тренер. Анамон Алиёр ба бисёр фоидааш мел мерасад, чиба ки ман дидам, вақти бозӣ мегӯяд: «Ту унҷа рав, ту унҷа рав». Ҳаракаташ ҳалок бошадам, як ҷо ба истодам, гап мезанад. Ана бинед, гуфта шудааст: «Ту унҷа, ту унҷа». Таъсираш калон ина вай ба командашон ба. Яъне будани ҳамин гуна лидер дар ҳар як даста муҳим аст. Бисёр ҳаст, бисёр муҳим, бисёр муҳим, интихин бозингаро бошад. Шумо гуфтед, ки бохти Локомотив, яъне мусовии Локомотив якчанд фактор дорад. Яке аз факторҳояшро ман мехостам мегуфтед. Ана акнун мана акнун албатта ин субъективный мана фикрам, баъд аз 2-0 мана фикрам бозия яхти алиш кардан дар кор буд, тактикая мумкин. Яъне тактикаи дифоӣ ё тактикаи идора кардани тӯб? Бисёр мӯл тӯпа гум кардан ино Локомотив. Ман намегӯям, что Истаравшан тӯпа гирифт ауно, а ино худашон бисёр мӯл пас дода, худашон гум кардан тӯпа. Мумкин аз барои ҳамон вай шуд. Ба кадом тактика агар бозӣ мекарданд, масалан, ғалаба таъмин мешуд ба андешаи шумо, чун шумо ҳамчун мураббӣ ҳастед? Намедонам, чандта вазъияташон буд, ина гол задан, агар гол мезадан, нағз мешуд. Ана бинед, вазъияташон ҳаст, ина вазъияташон бисёр вазъиятҳои нағз аст, ҳамина ино зада натонистанд, Истаравшан голаша зад. Хуб, дӯстони азиз, футболбозони Истаравшан дар поёни рақобат тавонистанд натиҷаро баробар карда. Ҳимоятгари марказии ин даста Азизҷон Шамсиев муваффақ шуд. Хуб, омори дастаи Истаравшанро мебинем бо роҳбарии Алиёр Ашурмамадов. Онҳо дар доираи чемпионат сараввал дар даври нуҳум аз тими клуби марказии варзиш бозиро бохта буданд бо ҳисоби 2-1. Баъдан дар бозии ҷавобӣ, ва онҷо як бозии ҷом ҳам буд, ки онҳо ғалаба карданд бар ин даста дар майдони худ, баъдан дар бозии ҷавобӣ як имтиёз ба даст оварданд, вале муқобили Душанбе 83 пирӯзӣ насиби онҳо шуд. Ва мусовӣ барои Истаравшан, фикр мекунам, баробар аст ба ғалаба ё на? Ман анакнун мо ҳозир намедонем, лекин мана фикрам, ки мақсади ино чемпионат ба дига, айни Хуҷанд дига, айни Истиқлол дига, айни Кӯктош дига. Лекин агар мо бинем, аз барои Истаравшан ана ҳамин график ганда не, бад не, лекин аз ҳамин сар карда Поин фуромдан дар кор не. Ана ҳамин ҳозир натиҷа ҳастме, ҳамин натиҷа. Аз ин натиҷа поин фуромдан дар кор не. Ҳаракат кардан дар кор, ҳамин натиҷа фақат боло боло рафтан ба. Чиба ки шароитошон ҳаст, команда уже ҳаст. Ҳаст команда. Аз барои ҳамон ҳозир ҳамун бутун эътиборошона машқ ба эътиборошона дода, бозия хуб шуданаш барояш меҳнат карданашон дар кор. Лекин поин фуромдан дар кор не. Ин натиҷа 2-2 ман o'yла мекунам, ин даже 6 очко бар ин шуд, чибаки аз барои Истаравшан, чибаки Локомотив ба ин бисёр зарур буд. Ино конкурент ҳамун поин ба буда бошон ба. Ҳозир вазъияташон аст. Агар ман намедонам ино ки кати бозӣ мекунад? Бо Истиқлол. Истиқлол кати Бале, дар майдони худ. Да. Бисёр мушкил. Осон намешавад, но инам як экзамен, инам як да, албатта, албатта бозӣ карда метавонанд, бозӣ карданашон мумкин хона ба вот. Бозӣ кунанд, насиб бошад, нақшуда меред, лекин хеле мушкил мешавад. Мушкил мешавад. Хуб, ба ҳар сурат дӯстони арҷманд, бозии ҷавобии дастаи Истаравшан ва Истиқлолро мо баъдан гуфта мегузарем ва дар ин дар голҳои хеле ҳам зиёд буданд дар даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон ва аз миёни ин голҳо мо се тои беҳтаринашро интихоб кардем, ки ҳоло манзури шумо мегардонем. Хуб, дӯстони азиз, се голи беҳтарини даври 12-ум буд ва тибқи фарзияи телевизиони варзиш барномаи 90 дақиқа албатта ва фикрҳои албатта коршиноси футбол, шореҳону кормандони албатта эҷодии мо беҳтарин голи давр голи задаи футболбози дастаи Кӯктош Муҳсинҷон Абдуғаффоров шуд. Ман мехостам дар мавриди ҳамон голи задаи ҳамин бозингар каме шарҳ медод, аз кадом ҷиҳат масалан метавонем ӯро хубтар гӯем нисбат ба голи Алишер Ҷалилов, нисбат ба голи Ислом Зоиров. Се голам бисёр хуб шуд, чибаки ҳама ҷойба сета гол будам, техника дар кор буд, техникаи баланд дар кор буд, техникаи баланд. Лекин ани Муҳсин голи ин агар эътибор тед, аз 4 каса мобайнаш гурехта, алда дода гурехта, бо ҳаракат ба гола зад. Ман аз барои o'yла мекунам, ин беҳтар буд. Бинед, 4та защитник ана, 4 тарафаш ба защитникҳо ба эътибор надоду, бутун эътибораш дарвоза ба буд, бутун эътибораш тӯпа буд, бутун эътибораш ҳамун гол задан ба буд и ҳамун гола зад. Бале, фикр мекунам дар ин ҷиҳат ҳам худи бозингар бояд фикронии хуб ҳам дошта бошад, ки ин корро хуб Муҳсин анҷом дод. Албатта, албатта. Мобайни бинед, 4 кас, 4 кас, 5 каса мобайнаш мегузашта, гола зад. Алишер агар Ӯзбекистон ба вай гола занад, ваям голи беҳтар мешуд. Ҳамчунин гола Ӯзбекистон базанад. Дар чемпионати Ӯзбекистон. 3 сентябр бозии дӯстона, бале. Дӯстона агар гола занад, ман o'yла мекунам, ваям гола беҳтар мешуд. Ба ҳар сурат мо орзу мекунем, ки тими миллӣ як натиҷаи хуб ҳам нишон бидиҳад муқобили тими Ӯзбекистон ва бисёр ҳам хуб аст, ки дар тими миллии Ӯзбекистон бозингарони легионер нестанд онҷо. Тамоман бозингарони маҳаллӣ ҳастанд. Бозия фарқаш нест, мо чӣ бозӣ мекунем. Ба ҳар сурат натиҷа барои мо мухлисон муҳим аст. Албатта, натиҷа дар кор, албатта, лекин мо вай бозӣ Аз барои тайёргарӣ шуданаш дар кор, ну, якум очередь ба ҳамон. Ну, албатта, мо ҳаракат мекунем хуб боз кара, болельщикоя ҳамая хурсанд кара, раҳбароя хурсанд кара. Ин баъд коромоба ҳам натиҷа, ин як натиҷа нишон медиҳад. Мо бисёр дар кор. Хуб, Муҳсин Абдуғафуровро бо ин голи зебои задаш дар даври 12-ум табрик мекунем, ки яке аз беҳтарин голҳоро ба ҳадаф расонид. Ва дар пеш, дӯстони арҷманд, тибқи фарзияи телевизиони «Варзиш», 11 бозингари беҳтарини даври 12-умро муайян ҳам кардем, ки ҳоло манзури шумо мегардонем. Шурӯъ мекунем аз дарвозабон. Дар ин давр, албатта, дарвозабонҳо хеле ҳам зиёд буданд, ки метавонем ҳоло исми онҳоро ҳам бигирем, вале аз миёни онҳо Рустам Ятимовро интихоб кардем. Рустам, албатта, беҳтарин бозингари, ман фикрам, чемпионат, умуман чемпионат. Лекин ҳар бозӣ ба ҳар хел бозиҳо мешавад. Ин ба бисёр кам вазъият мешавад, ки ин командаҳо ин ба мӯл зарба кунад, чӣ кор кунад, чиба ки командашон бисёр наст, то Рустама бисёр кам тӯп меред. Хати дифоъ пурқувват аст. Бисёр да қувватӣ. Ҳамин бозӣ ман эътибор додам, Рустам мӯл гап зад. Бозингаронро дар ҳар мавқеи худ дастур дод. Албатта, ана ҳаминам бисёр чизи калон моҳоба, ин чизи бисёр муҳим, кай ки дарвозабон гап мезанад: ту инҷа, ту инҷа, ту инҷа, ин дефоя кораша осонтар мекунад. Ана ҳамин кораш бисёр хуб шуд ҳамин бозӣ. Хуб, дар хати ҳимоя, албатта, чаҳор нафар қарор гирифтанд. Аз канори чап Алишер Эргашев аз дастаи Душанбе 83. Аз дастаи Душанбе 83 метавонем чанд нафарро ҳам ном бигирем, ки воқеан ҳам арзанда буданд, вале кори Алишер Эргашев дар чанд бозӣ хубтар мешавад ва фикр мекунам, дар мавриди ин бозингар ҳам шумо хуб медонед. Да, бозингари хуб, дефои хуб, лекин ҳаракаташ ба ина ман хоҳиш мекардам, ки ҳамин мӯлтар ҳуҷум кунад. Ҳуҷум ба гузарад, як ҷой ба не, 5 метр, 10 метр не, ҳамин фақат дефои кораш не. Лекин ҳозиран ки футбол агар бинед, ҳамон Англиям, Испания, ҳама ҷоя бинед, немисоя, ҳама ҷо ба крайний защитнико подключаться мекунад. Инам ҳамон ҳаракат кунад, бисёр дахилам бисёр бақувват, қувваташ ҳаст бача, сураташ ҳаст бача. Бале, ҳамчунин боз ду нафар ҳимоятгари марказӣ. Инҷо Ваҳдат Ҳанонов ду давр мешавад, ки дар ҳайати рамзии давр шомил мешавад Ваҳдат. Ваҳдат бачиганданӣ, бачиганданӣ. Ҳар як бозиба ин бозӣ кардаштааст. Аз барои ҳамон устоз ина мондаштааст, марказба мондаштааст, се дефо яктиш бозӣ кардаштааст. Бисёр ҳаракатош тез, ҳаракатош ақлнок, ҳар бозӣ бозиаш хуб шуда рафташтааст. Артур бисёр ақлнок бача. Ман ин кати як ду се рӯз кор кардам, дидам, гап задам, бисёр ақлнок. Ман ойлам мекунам, ки ҳамин чемпионати Тоҷикистон бо ин яке аз беҳтаринҳост. Да, ҳамон туя ҳаст. Бисёр бача ана гол задааст, бисёр нақш шудааст. Бале, ва дар мавриди ҳимоятгари канори рост? Ҳикмат, ман, албатта, ҳамтоин маҳораташ калон бача, бисёр камтарин бача. Ман фикрам буд дига хел гуфта, ман ин кас кадиам кор кардам ду рӯз, се рӯз, дидам, бисёр мӯл ҳаракат мекунад, бисёр мӯл фоидааш ҳаст вақти бозӣ. Ана ҳамтоихин агар ин Алишерам ҳаракат кунад, бозиаш хуб мешуд. Ҳаракатош худи Ҳикмат бар ин бошад, бисёр хуб мешуд. Хуб, дар ниммуҳофиза мо имрӯз Табрези Давлатмирро ҷой додем ҳамчун ҳимоятгар, аммо дар мавқеи ниммуҳофиза. Табрезам молодец, ҳаракат кардаштааст ҳар бозиба. Устоз да ин бовар карда мондаштааст, адастша ҳаракатош ҳаст, лекин камтар яхтиволи маҳорат дар кор, маҳорат дар кор. Лекин ҳаракатош ҳаст, кучаш ҳаст, сураташ ҳаст, қувваташ ҳаст, рафта омданаш, ҳамин дасти чапа бисёр хуб боз кардаштааст. Хуб, легионери ӯзбекистонӣ Кӯктош. Бунёд бисёр нағз инам бача. Ана ман ойло мекунам, ки акнун ин устоз кати бозиш яла шудаштааст. Бале, бо Маҳамадҷон Ҳабибуллоев. Ҳамтои шудаштааст, акун бозиш хубтар, бисёр нағз, тӯп кати ҳам нағз, как ҳамун центральный полузащитник, бисёр нимҳофиза бисёр нағз, ҳаракатош, корош, фикрош бисёр нағз. Хуб, дар баробари Бунёд Шодиев аз Кӯктош Эҳсони Панҷшанбе ҷой гирифт. Футболбози мазкур ду партоби головар ҳам дар бозӣ бо Хуҷанд анҷом дод. Ҳоло метавонем бигӯем, ки Эҳсони Панҷшанбе як лидер аст дар Истиқлол ё на? Албатта, гуфта мешавад, албатта. Лекин ина медонед, лидереш ҳамто ки гирдаш ба Истиқлолба бозингарои нағз боз мекунад, инам ҳаст. Ваям фоидааш аст. Инам таъсир мерасонад. Таъсир, албатта, калон таъсир. Инам ҳаракатош ҳамто ки уверенный боз мекунад, ки гирдаш бисёр бачаҳои маҳоратнок, кучнок, қувватнок боз мекунад. Бале. Муҳсинҷон Абдуғафуров. Муҳсин мо гуфтем, дар боли худаш кор карданаш дар кор. Дар боли худаш кор карданаш дар кор, бозингари нақш шуда меравад. Бале. Хуб, дар хати ҳамла ду нафар қарор гирифтанд. Инҳо Собир Холматов, боз ҳам аз Кӯктош. Собир дар ҳаракатош бисёр тӯғрӣ, фикрош футбол, ҳамин футбол ба чӣ фикр кардан дар кор, ҳам албатта суръата агар баландтар кунад, бозингари бисёр фоиданок. Боз як легионери дигар, ин Анвар Муродов аст аз дастаи Файзканд, ки дар хати ҳамла қарор гирифт. Умуман кам бозингарони Файзканд ба ҳайати рамзӣ шомил мешаванд, вале имрӯз Анвар Муродов, ки дар дақиқаи 93-юм голи дастаи Файзкандро зад ва се имтиёзи дастаро таъмин кард, ӯро мо бе ягон шаку шубҳа ба ҳайати рамзӣ шомил. Албатта, албатта. Ана ҳамто ин футболистҳо агар бошад, албатта, команда ба фоидаашон мерасад. Ино аз Ӯзбекистон будааст, Тоҷикистон бозикар гаштааст, ҳам гапошон як, ҷоёшон ба як, фоидаашон расад. Албатта, ино якумаш командашон ба худашон таъсирошон калон, и гирдошон будаги футболистҳоам калон мешавад. Бале, мураббии даври 12-ҳум, албатта, сармураббии дастаи Кӯктош Маҳмадҷон Ҳабибуллоев шуданд, ки ғалабаи калон 5-1, фикр мекунам, ягон ҷои шаку шубҳа ҳам нест. Да, 5-1-ам мумкин ин таъсираш не, якта чиз, ки аз бозӣ да бозӣ бозошон хуб шуда ин натиҷаошон ҳам хуб шуда гаштааст. Майли, 1-0, 2-0, 5-1, фарқ надорад, лекин бозӣ хуб шуда гаштааст и натиҷа хуб шуда гаштааст. Ана ҳаминаш муҳим. Албатта, ин каса корошон таъсираш калон. Бале, ва дӯстони азиз, ин буд ҳайати рамзии давр, ки бори дигар ба шумо намоиш медиҳем. 11 футболбози беҳтарин дар даври 12-ҳум ба ҳайати рамзи давр шомил шуданд, ки он ҷо сармураббии ҳамин тим, албатта, Маҳмадҷон Ҳабибуллоев аз дастаи Кӯктош. Хуб, боз мо беҳтарин футболбози даврро ҳам интихоб мекунем дар ҳар барномаи 90 дақиқа, ки киҳо метавонанд ба ин, яъне, ҷоиза ноил шаванд. Имрӯз ҳам футболбози дастаи Кӯктош Муҳсинҷон Абдуғаффоров беҳтарин бозингари даври 12-ҳум эътироф гардид. Бисёр нағз, ки ҳамин беҳтарин бозингар шуд. Ман ӯйла мекунам, ҳамин кора Муҳсина худашам як фикр мекунад, шита хонаиш ба командааш ба ӯртои ҷирош ба, ки ҳамин да ин эътибор додаштен, демак, ман боли худам ба кор карданам дар кор. Лекин аз як тараф не, аз ду тараф, демак, аз тарафи худашам бисёр мӯл ҳаракат карданаш дар кор, ки ин бозӣ баям, ин тур баям беҳтарин шавад, ин тур баям беҳтарин шавад. Чӣ ба не, чӣ ба не? Бисёр бачи бақувват, сураташ аст, ақлаш аст, фақат дар боли худаш меҳнат кард. Хуб, дӯстони арҷманд, инчунин метавон гуфт, ки дар ҳар давр барои беҳтарин футболбоз шудан чанд футболбоз, албатта, натиҷаҳои хуб ҳам нишон метавонанд бидиҳанд ва футболбозоне ҳастанд, ки на пас медиҳанд, на гол мезананд ва онҳо ҳам беҳтарин бозингар шуда метавонанд, чунки ин аз худи бозии онҳо вобастагӣ хеле ҳам калон дорад, чун дар футбол ҳамин гуна аст. Бозингароне ҳастанд, ки ба истилоҳ як бозингаре ҳастанд, ки гол намезананд, пас намедиҳанд, аммо барои даста бисёр фоидаовар ҳастанд. Чӣ ба ки ина фақат устози ҳамун команда гуфтанаш мумкин, ки ман давай вазифа додам, инто кардам, унто кардам, то есть гап задам, ҳамун мана вазифа 100% ҳамуна карт нишон дод. Аз барои ҳамун ҳамтоҳин бозингароя дидан барояш, уно кати кор кардан дар кор ва футбола фаҳмидан дар кор. Ҳамтоҳин футболистҳо ҳаст бисёр мӯл. Бале, дӯстони азиз, ба ҷадвали чемпионати Тоҷикистон мутаваҷҷӯҳ мешавем, ки баъди 12 давр Истиқлол бебохт мавқеи худро дар зинаи аввал мустаҳкам нигоҳ дошт ва айни ҳол онҳо бо тафовути 11 имтиёз зиёдтар аз тими Хуҷанд дар зинаи аввал қарор гирифтанд. Хатлон нобаста аз ду бохти охир ҳоло дар зинаи сеюм ҷой дорад. Кӯктош акнун ба зинаи чаҳорум баромад бо 19 имтиёз ва бо тафовути ду имтиёз камтар аз Хатлон дар ин мавқеъ қарор гирифтааст. Фикр мекунам, бозиҳои даври 13-ҳум бисёр ҳам муҳим ҳастанд барои дастаҳо. Регар Тадас, мутаассифона барои мухлисонаш, дар баробари Локомотив Помир ҳоло дастаҳои аутсайдери мусобиқа ба ҳисоб мераванд. Хуб, дар рӯйхати нишонзанҳо боз ҳам се нафар он ҷо қарор гирифтанд. Инҳо Манучер Ҷалилов аз дастаи Истиқлол бо 13 гол, Алишер Ҷалилов ҳам аз дастаи Истиқлол 11 гол ва Илҳом Баротов аз тими Истаравшан 9 гол ба дарвозаи ҳарифон ворид карданд. Хуб, бозиҳои даври 13-ҳум рӯзҳои якшанбе ва душанбе ҳафтаи оянда баргузор карда мешаванд. Бозиҳои бисёр ҳам муҳим, ки ҳоло метавонем якҷо онро мутаваҷҷеҳ шавем. Як бозиҳое ҳастанд, ки метавон гуфт, рақобатҳои муҳим дар даври 13-ҳуми чемпионати Тоҷикистон. Бинандаои азиз, ин барномаи 90 дақиқа буд, ки роҷеъ ба бозиҳои даври 12-ҳуми чемпионати Лигаи Олии Тоҷикистон гуфта гузаштем. Дар меҳмонии барномаи мо ҳар ҳафта, чун ҳамеша, коршиноси футбол, сармураббии тими миллии кишвар Усмон Тошев қарор доранд. Хушомадед бори дигар. Ташаккур аз шумо, ки роҷеъ ба бозиҳои чемпионати Тоҷикистон, албатта камбудӣ, пешравиҳои футболи тоҷик дар ҳар давр ширкат мекунад ва фикрҳои худро ба бинандаҳо пешкаш менамояд. Хуб, дӯстони азиз, албатта, ҳафтаи оянда мо боз доир ба бозиҳои даври 13-ҳум ҳам ҳарф мезанем ва албатта ҳеҷ камбудӣ ва ҳеҷ рӯйдод ва ҳодисае, ки дар ҳар бозӣ сипарӣ мегардад, баргузор мешавад ва рух медиҳад, аз мадди назари барномаи 90 дақиқа дур нахоҳад монд. То барномаи дигар сеҳатманду пирӯз бошед.